Ҳамада салом дӯстон. Лионел Месси интервью калон дод барои Рак-1 ки ӯ дар он ҷо дар бораи бисёр чиз гап зад. Махсусан ӯ гуфт ки наздик буд ки Барселонаро тарк кунад. Саволҳо дар бораи Роналдо, Гризман, Неймар ва туби тиллоӣ дода шуд. Дар ягон ҷо баъз ур шинед, Лео бошад ҳозир ба шумо ҳамаашро нақл мекунад. Пеш аз сар кардан мехоҳам аввал майнаи сайри шуморо кор фармоям. Дар ин сурат хурдсолии кадом футболбоз аст? Кадом нафари аввалин шуда ҷавоб медиҳад? Номашро ман дар видео оянда эълон мекунам. Аввалин шуда саволи видеои пешинаро Муҳаммад Саллаҳ ҷавоб дод. Ин видео бо ёрии AdinXBet мебарояд. Дӯстони мо аз AdinXBet коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногунро пешниҳод мекунанд. Даро регистратсия кун ва соҳиби бонус шав. Ссилкаи бозиро ман дар таги комментарияи ин видео мемонам. Даромади гап бонусҳо. Бо промокоди Гайруф AdinXBet барои одамони нав то 6500 рубл бонус медиҳад. Имкониятро аз даст надиҳед. Месси тез ҳамаи мухлисонро дар ҳайрат гузошт. Лидери чандинсолаи дастаи каталонӣ гуфт ки ӯ дар як ҳолат мехост Барселонаро тарк кунад. Дар соли 2013-14 ман бо андоз мушкилӣ доштам. Ба фикри ман яке аз рӯзҳои мушкилтарини ман буд дар карьераам. Аз сабаби ки ин чизҳо рух медоданд, ман фикри тарк кардани Испанияро кардам. Аз он сабаби не ки ман мехостам аз Барселона равам, барои он ки хело мушкил буд дар Испания истодан. Ана чӣ хел ӯ дар бораи Гризман гап зад. Ин дурӯғ аст ки ман намехостам Гризманро дар Барселона бинам. Осон нест дар Барселона бозӣ кардан. Антуан аз дастае омад ки тамоман ба дастаи мо бозиашон монанд нест, аммо мо боварӣ дорем ки ӯ бозиҳои худро нишон медиҳад, барои он ки ӯ бозингари босифат ва боақл аст. Чӣ хеле ки як сол пеш гуфта будам ва ҳозирам мегӯям, ӯ яке аз футболбозони беҳтарин аст ва ман ягон маротиба бо ӯ ва гирду атрофи ӯ мушкилӣ надоштам, гуфт Лео. Ягон интервюи Месси бе саволи туби тиллоӣ намегузарад. Лео ин хел ҷавоб дод: ман ҳатто намедонам ки соҳиби туби тиллоӣ мешавам ё ин ки не. Ман роҳ афтода намешавам агар ӯро нагирам. ҷоизаҳои шахсиро ман ягон маротиба дар ҷои аввал намемондам. Аз ин да чизҳои муҳим аст. Масалан, чандин сол мешавад ки мо ғолиби Лигаи Чемпионҳо намешавем. Бозингари аргентинӣ дар бораи овозҳое ки Хави мехоҳад тренери Барселона шавад гап зад. Хави бармегардад вақте ки ӯ ин чизро хоҳад ва ӯ ҳатман меояд. Хави ҳозир омӯхта истодааст вақте ки ӯ бармегардад кору фаъолияти ӯ ба мисли Гвардиола хоҳад шуд. Ман ҳамин хел ҳиссиёт дорам ки ӯ дар оянда ба монанди Гвардиола мешавад, гуфт Лео. Месси боз дар бораи Неймар гап зад. Ман ягон маротиба ба трансфери даста дахолат намекунам, лекин ман намедонам даста ҳамаи корро карда бошад ки Неймарро баргардонад. Ман бо ӯ хело суҳбат мекардам. Дар ҳақиқатан ман фикр доштам ки Неймар ба Реал мегузарад агар ба Барселона барнагардад, барои он ки ӯ хело хоҳиши тарки ПСЖ-ро дошт ва ӯ дар ин бора гуфта буд. Ман фикр мекунам Флорентино Перес ва Реал ҳамаи корро мекунад ки бо ӯ шартнома банданд. Дӯстон, шумо агар Неймар мебудед ба кадом даста мегузаштед, Барселона ё ин ки Реал? Дар комментария ҷавобашро нависен. Мо бошад давом медиҳем. Саволи дигари дар бораи Роналдо буд. Месси гуфт ки рафтани Роналдо рақобати Ла Лигаро суст кард. Ман мехостам ки Роналдо дар Реал истад. Ин хел қарор ба рақобати чемпионат фоида меовард. Будани ӯ рақобати Реал ва Барселонаро шавқувар мекард. Реал дар охири сезон дар ҷадвал дар ҷои баланд меистад, барои он ки дар состави ин даста бозингарони хуб ва босифат ҷамъ шудагианд. Аммо ба ҳар ҳол қайд мекунам ки тарки Роналдо ба Реал зарари ҷиддӣ расонид. Дар ин бора бо Лео мушкил аст розӣ нашудан. Хайне дӯстон. Ба бисёриҳо аҷиб аст фаҳмидан, оё Месси карьераашро дар Барселона ба анҷом мерасонад ё ин ки ба ягон дастаи дигар мегузарад. Лео дар ин бора ҷавоб дод: ман ҳамовақт фикри дар ин ҷо истоданро доштам ва то ҳозира ҳамин тавр аст. Ба ҳама аён аст ки ман мехоҳам карьераамро дар Барселона ба анҷом расонам. Фарзандони ман дар ин ҷо зиндагӣ мекунанд ва ман намехоҳам ягон чизро иваз кунам. Бале вақте ман кӯдак будам, орзу доштам ки дар дастаи Newell's Old Boys ҳунарнамоӣ кунам. Аммо як хел вақт мо бояд дар бораи оилаи худ фикр кунем, барои он ки ин чиз муҳим аст дар зиндагӣ. Мухлисони Барселона ин суханҳои Мессиро бо лайки худ баҳо диҳед. Дӯстон, ин буд интервюи Месси ва ӯ ба ҳамаи саволҳое ҷавоб дод ки дербоз мухлисон интизор буданд. Ҳамада раҳмати калон барои тамошо ва аз ёд набарорен дар канал обуна шуданро. Бо шумо буд Муҳаммад Гайруф. Хай, то боздид.